салом алейкум. ман ҳуқуқшинос Ширин Ибронова бо шумо ҳастам. имрӯз ба забони тоҷикӣ ӯзбекӣ ба шумо мавзӯи муҳимеро ки матраҳ мекунам, нависта гиред, гӯш кунед, ба шумо фоида дорад. азиз дӯстларум ӯзбеклар, силарга бугун муҳим мавзӯни айтиб бераман. ёзинглар, эштинглар, ёзиб олинглар. ҳаминро ба шумо гуфтаниям ки вақте ки шумо ба кор меравед ба Русия, дар ҷое ки кор кардан мехоҳед, ҳатман дар ҳамун ҷои кор шароити кор ки ба шумо маҳқул шуд, трудовой договор яъне баста мешавад байни шумо ва работодател. шумо аз работодател ҳатман нусхаи анами трудовой договорро талаб карда гиред. вақте ки гирифтед, печат дошта бошад, имзо дошта бошад, число дошта бошад. дар асоси моддаи 62 кодекси меҳнати Русия бояд ҳамун работодател трудовой договорро копияша диҳад ва баъди 3 рӯз ҳамун фармони ҷои корра ба шумо диҳад, яъне приказ ҷои корра диҳад ки шуморо ба кор қабул кардааст. шумо 2 ҳуҷҷатро дар даст дошта бошед. ҳамин 2 ҳуҷҷат трудовой договор ва фармон приказ, ҳамин 2 ҳуҷҷат бояд ки печати кабуд бошанд ва имзои роҳбар дошта бошед. ғайр ин вақте ки кор ва фаъолият мекунед, агар шуморо ба кори дигар гузаронанд, фаромӯш насозед ки дар моддаи 72 кодекси меҳнати ҳамин федератсияи Русия гуфта шудааст ки агар ба кори дигар гузаронанд, бояд розигии шуморо гиранд, бояд бо шартномаи иловагӣ банданд, розигии шуморо гиранд. шумо ки розӣ бошед, баъд ҳамон шартномаро баста шуморо ба дигар кор гузаронанд ё перевод кунанд. бе розигии шумо мумкин нест. дар моддаи 142 кодекси меҳнати Русия гуфта шудааст ки ҳамон роҳбари ҳамон корхона, яъне нисбати маош, ойлик, зарплата, яъне ки дискриминатсия, яъне табъиз ман аст ки ойлики шуморо надиҳад ё ки фиреб кунад ё моҳҳо надиҳад. барои ҳамин шумо аз ҳуқуқи худ бохабар шавед. вақте шумо муроҷиат мекунед, ҳамон корфарморо, работодателро ҳатман ба ҷавобгарӣ кашида мешаванд ва маоши шуморо баргардонда медиҳанд. вақте ки аз кор рафте, шумо фаромӯш насозед ки аз ҳамон корхона трудовая книжка талаб кунед. вақте шумо дар асоси патент кор мекунед, разрешение на работа ё ки шаҳрванди Русия ҳастед ё РВП доред ё вид на жительство доред, ҳатман трудовой книжка вақте аз кор меравед талаб кунед, чунки ин то охири умр ба шумо лозим аст. шумо ба куҷои кор меравед, инро пешниҳод мекунед ва аз кор мебароед, бо инро дар даст мегиред ва вақте ки нафақа мебаред, ин ба шумо лозим аст. вақте ки ҳуқуқи шумо поймол шавад, шумо фаромӯш насозед ки дар Русия рост туруд гуфтани мақомот аст. мана телефонҳои рост туруд дидед, мана ба ҳамин номер занг мезанед ва тамоми ҳамон ҳуқуқи вайроншудаи худро мефаҳмонед. ҳатто сайт дорад, ин электрони почта, метавонед ки ба воситаи сайт дар асоси ҳамон интернет ва электрони почтатон ариза нависед, ҳамон аризаи шуморо қабул мекунанд ва ба шумо ҷавоб мегардонанд. метавонед ки хатӣ нависед, ба адреси ҳамино равон кунед. дар тамоми Русия ин филиалҳош вуҷуд дорад ва шуморо қабул мекунанд. вақте ки шумо ариза додед, ҳатман кори шуморо мебинанд. агар ки ино ба доди шумо нарасиданд, ба шумо метавонед ки ба мақомоти прокуратура ё суд аризаи даъвогӣ пешниҳод кунед ва маоши худро талаб кунед. дар он вақт ҳам маоши шумо баргардонда мешавад аз тарафи работодател, ҳам работодател ба ҷавобгарӣ кашида мешавад барои ҳуқуқи шуморо поймол кардан. барои ҳамин пеш аз ҳама ҳуқуқи худро донед. дар ҷои кор ҳеҷ вақт ҳақорат, ҷангу ҷанҷол лозим нест. ҳамаро қонунӣ бояд ҳал кард. диде дар Амурский област, дар Газпром чӣ қадар муҳоҷирони меҳнатӣ ҷангу ҷанҷол карданд, мошинҳоро чапа карданд, тирезаҳоро шикастанд. ин ҳамаш ғайриқонунӣ аст. метавонанд ки онҳоро ба ҷавобгарӣ ҷиноятӣ кашанд, маҳбас кунанд ё ки ҷаримаи калон банданд ё ки депортатсия як умра кунанд. чӣ лозим аст чунин корҳо? ба чунин корҳо ҳеҷ вақт даст назанед ва ба дигарон низ расонед ки дар асоси қонун фақат шумо талаб кунед. ғайри қонунӣ рафтору гуфтор накунед, худро ва дигаронро дар балон намонед. барои ҳамин ба дигарон расонед, ба дигарон поделитсия кунед, то ки дигарон низ бифаҳманд. азиз дӯстларум ӯзбеклар, силар асега келасizlar, ishlaysizlar, og'ir ishlarda mana hammamiz bilamiz ki kecha kunduz ishlaysizlar va haqlaringizni bir xil vaqt talab qila olmaysizlar. shuning uchun nima qilish kerak? mana trudovой договор bilasizlar. trudovой договор shu Rossiyani mana mehnat kodeksi bor, 62 statyaga yozilganki, ishga bordilaringmi, shu работодатель hatman siz bilan mana shunday trudovой договор qilish kerak. dogovorda qo'l qo'yish kerak ikki tomondan va pechat qo'yish kerak. bitta nusxasini sizga berish kerak. hatman bitta nusxasini olasizlar, bitta nusxasi работодательga qoladi. 3 kundan keyin sizlarga farmonni beradi, ya'ni prikaz, kopiya prikazni beradi. mana shu ikkita hujjat sizlarga bo'lish kerak, trudovой договор va kopiya prikaz. shu agar ikkita hujjat sizlarda bo'lmasa, ertaga oyliklaringni bermasa, sizlar biron joyga shikoyat qila olmaysizlar. mana shu uchun huquqlaringizni bilinglar. yana
Statiya 72 bor. Agar sizlarni og'ir ishga yuborsa, boshqa ishga yuborsa, yana дополнительный mana shunday dogovor qilish kerakki, sizni boshqa ishga yuboradi, og'ir ishgami, yengil ishgami, sizni roziligingizni oladi. Agar siz rozi bo'lmasangiz, u работодатель huquqi yo'qki, sizni boshqa ishga перевод qilsin yo yuborsin. Undan keyin 132-statya, 142-statya mana shu Trudavoy kodeks Rossiyada aytilganki, oyliklarni vaqtiga berish kerak. Agar oyliklari bermasa, aldasa, kam bersa, shu работодатель ham javobgarlikka tortiladi. Agar sizlar shikoyat qilsalaring. Undan keyin agar ishdan ketsalaring, Trudavoy knishka talab qilinglar. Sizlarga hatman bersin. Ertaga nafaqaga chiqasizlar, mana shu Trudavoy knishka kerak bo'ladi sizlarga. Undan keyin agar shu sizlarning huquqlaring bo'lsa, shu federalniy mana qarang, Rostrud bor. Rossiyada mana telefonlari. Shu telefonga telefon qilasizlar, hamma vaziyatni tushuntirib berasizlar, bular hatman hal qilib beradi sizlarga. Agar hal qilib bermasa, shuni bilinglarki, ariza yozib, ikkita ariza sud yo prokuraturaga murojaat qilasizlar. Sud prokuratura hatman hal qilib beradi. O'sha uchun mana shu huquqlaringni bilinglar. Amurskiy oblast Gazpromda qanday muhojirlar, migrantlar urushdilar, hamma joyda mashinalari chapa qilib, derazalarni sindirib, bunaqa ishlar hammasi jinoyat bo'ladi. Bu jinoyat odamni mana deportatsiya qiladi, yo katta shtraf qiladi, yoki mana turmaga yuboradi. Sizlar bilasizlarmi, bu jinoyat bo'ladi. Qachon huquqlaringni bo'lsa, oylikni bermasa, sizlarni og'ir ishga yuborsa, dogovorda boshqa gapirgan, boshqa ishga yuborsa, faqat sizlar huquqlaringizni qonun tomonidan talab qilinglar. Hech qachon urushib, biron joyda masalan sindirib kerak emas. Lozim emas. O'sha uchun hamma joyga borsalaring, avval talab qilinglar Trudavoy соглашение, mana Trudavoy договор, hammasini shularni qonun tomonidan talab qilinglar. Kim bo'lsa ishlanglar. Salomat bo'linglar, boshqalarga ham aytinglar, ular ham bilsin. Meni kanalim mana huquqshunos Shirin Ibronova, hamma savollaringga doimo javob beraman, efir qilaman. Boshqalarga ham aytib beringlar. Va shuma fahmondaniyamki, man fahmondamki, dar asosi chi boyad kor kuned, dar asosi kadom hujjato va ba kadom maqomoto boyad shuma murojaat kuned. Baroy hamin حقوق خود را دانید، فقط از حقوق خود در اساس قانون طلب کنید و مراجعت کنید و با مراجعت خودتان جواب میگیرید. سلامت باشید، در امان خداوند باشید، حتما به دیگران رسانید، پدیلیت کنید تا که دیگران نیز از حقوق خود با خبر باشند. سلامت باشید.